бани башар ба хоб ниёз дорад ва ҳар кас шабона барахти хоб рӯй меорад. оё медонед ки ман он шаб чӣ тавр хобидам? шабе аз шабҳои сарди зимистон баъд аз хастагии кор ва машғулияти рӯзона, ки хеле зиёд аст, дар бистари хоб дароз кашидам ва ба хоби амиқе фурӯ рафтам. қабл аз тулӯи субҳ аз таъсири ташнагӣ бедор шуда аз ҷой бархостам то об нӯшам. ногаҳон ба гӯшам садои оҳу нолае расид, ки он аз замин шунида мешуд. ба дуру наздик нигоҳ кардам, аммо садо хомӯш шуд. баъд аз нӯшидани об хостам боз ба рахти хобам баргардам, вале бори дигар он садоро шунидам. ин дафъа садо каме баландтар буд, шабеҳи садои гирьяву зорӣ буд. дастамро рӯи замин кашидам ва он ба ҷойнамоз бархӯрд ва оромӣ фаро гирифт. ба тааҷҷуб гуфтам: садои оҳу нолаи ту буд эй ҷойнамоз? ҷойнамоз ҷавоб дод: бале, садои ман буд. гуфтам: барои чӣ нола доштӣ? ҷойнамоз гуфт: ту аз хоб бедор шудӣ, чун ташна будӣ, об нӯшидӣ ва ташнагият бартараф гардид. ман низ ташнаам ва мехоҳам ташнагиам бартараф шавад. гуфтам: мехоҳӣ ки бароят як коса об оварам? ҷойнамоз гуфт: не, ташнагии маро обе ки шумо менӯшед қонеъ намегардонад. ташнагии ман бо ашки парастишгарони тавбакор рафт мегардад. гуфтам: ман бояд чӣ кор кунам? ҷойнамоз гуфт: бархез эй бандаи худо ва дар дили шаб 2 ракат намоз бихон. намоз нурест ки ба қабрат фуруғ мебахшад. зеро имрӯз ҳарчӣ коштед, фардо ҳосилашро хоҳед гирифт. бишитоб ки вақти субҳ наздик аст. ва гуфт: хушо ба ҳоли мардони бомдод, хушо ба ҳоли мардони бомдод. оё нашунидаӣ ки паёмбари худо саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармоянд: касе ки пеш аз тулӯи офтоб ва пеш аз ғуруби он, яъне субҳ ва аср намоз мехонад, ҳаргиз ба оташи дӯзах намедарояд. ва дар ҳадиси дигар мефармоянд: касе ки 2 намози сард субҳ ва асрро бихонад, вориди биҳишт мешавад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.